салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар намури имрӯза квартира ва хонаи заминӣ ва гулдастаҳои фасон мебошанд. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар экран нишон ба тариқи WhatsApp равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без сумай. хушии худтонро метавонед ки дар комментария нависед. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлобу пеши мактаби 4. 3 сотиқ замин, 4 дар хона, хонаи временка, кухни, душ дар даруни хона дорад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад бо семинблок. дарвоза дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо WhatsApp доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгиритон. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Шамсиддини Шоҳин духонага квартира дар 3 метраш қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 176 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран аст. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат тарафи Истиқлол. 6 сотиқ замин, як хонаи калон дорад. шкатур монтажи свет кардагӣ тайёр мебошад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. гирди ҳавлинаш маҳкам мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ боз савдо мешавад. аз ҳуҷҷатош фақат сертификат дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 20 сотиқ замин, 7 дар хона бо 2 веранти, калони 10 метра, 2 баня, об свет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. гирди ҳавлин маҳкам ҳаст. бо ғишти пухта хона сохтагӣ мебошад. ремонти хона миёна мебошад. хонаҳо ҳамаш бо тахтаи ғафс пол кардагӣ тайёр мебошанд. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, гулдастаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, Ғозималик, деҳаи Кигмазор. гулдастаҳо барои шаҳбачаҳо ки барои арӯсҳо мебаранд 150 сомонӣ ҳар як донаш мебошад. боз арзон ҳам мекунанд. дастафка ҳам доранд. хело гулдастаҳои зебо мебошанд. касоне ки харидор бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби ин гулҳои зебо дастрас намоед. ташаккури зиёд барои диққататон дӯстони азиз ва ба дастгирии некатон. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидор, кухни, ҳаммом, дегдонхона, ҳоҷатхона ва боз 5 дар хона бо подвал. фундаменташ рехтагӣ тайёр мебошад. об свет доимӣ ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хона қариби корвон ва автоцентр мебошад. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми бо шумо бошад. боқӣ дар паноҳи худо бошед.